салом бинандагони гиромӣ, пешниҳоди шумост барномаи иттилоотии хабар аз телевизиони Баҳористон. имрӯз дар барнома пешгирӣ аз оварагардӣ миёни насли наврас, корҳои фаҳмондадеҳӣ дар ин самт, таҷлил ҷашни наврӯз дар муассисаҳои таълимӣ, васфи наврӯз дар мактабҳои олӣ. шарҳи хабарҳо. дар доираи 20 солаи омӯзиш ва рушди фанҳои дақиқ, риёзӣ ва табиатшиносӣ дар муассисаҳои таълимии ноҳияи шаҳри Туз таълими фанҳои мазкур пурзур карда шудааст. ҳамкорони мо дар ин самт сӯҷа омода намудаанд. дар доираи пешниҳоди асосгузори сулҳ ва ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарами Умали Раҳмон вобаста ба эълон намудани солҳои 2020-2040 20 солаи омӯзиш ва рушди фанҳои табиатшиносӣ дақиқ ва риёзӣ дар соҳаи маориф дар ноҳияи шаҳртуз як қатор тадбирҳо амалӣ гашта истода, нисбати солҳои қаблӣ чораҳои зарурӣ андешида шуда истодааст. дар такя ба гуфтаҳои президенти кишвар, аҳли омӯзгорону хонандагон муассисаҳои таълимии ноҳияи шаҳртуз бо хушнудӣ ин пешниҳодро пазируфта кӯшиш доранд то дар ҷараёни дарсҳои амалӣ ва таҷрибавии ин фанҳоро боз ҳам аз худ намуда баҳри пешрафти илму фанҳои дақиқ ҳиссагузор бошанд. сарвари мамлакат дар паёми худ таъкид доштанд, ки барои боз ҳам беҳтар ба роҳ мондани омӯзиши илмҳо ва ҳамзамон барои баланд бардоштани тафаккури техникии хонандагон мо бояд тамоми чораҳоро андешида сай намоем то насли имрӯз донишманд бошаду илмҳои замонаашро хуб аз худ намояд. барои амалӣ гаштани ин ҳадафҳо барои толибилмон чораҷӯӣ карда шуда, синфхонаҳо бо лавозимотҳои зарурӣ ва аёнатҳои таълимӣ муҷаҳҳаз мебошанд. танҳо омӯзгорону шогирдонро мебояд то аз онҳо хуб истифода карда дониши худро сайқал диҳанд ва барои рушди фанҳои болозикр талош намоянд. назорати сифати таълим ҳам аз ҷониби омӯзгорон бояд пурзур гардад, чунки бо баланд бардоштани савияи дониш ва маҳорату малака ва аз худ намоии донишҳои замонавӣ мо метавонем миллати донишманди худро ҳифз намуда онро муаррифӣ созем. баҳри пешгирӣ аз оварагардӣ миёни наврасону ҷавонон ва ба таълим фаро гирифтани онҳо, дар таълимгоҳи рақами 101 шаҳри Душанбе вохӯрии кормандони ҳифзи ҳуқуқ бо хонандагон доир гардид. дар ин ҷамъомад падару модарон низ ширкат варзиданд. дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 101 ноҳияи Синои шаҳри Душанбе бо иштироки кормандони хадамоти пешгирии ҳуқуқвайронкунӣ байни ноболиғон ва ҷавонони вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон вохӯрӣ доир гардид. дар тадбири мазкур хонандагону омӯзгорони муассисаи зикргардида ва падару модари онҳо ширкат варзиданд. ҳозирин дар ҷамъомади мазкур доир ба Қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи фарзанд, қоидавайронкунии насли наврас ва даст задани онҳо ба корҳои ношоям, муноқишаҳои гурӯҳӣ дер ҳозир шуданд ба мактаб сухан гуфта иброз доштанд, ки бояд волидон дар тарбияи фарзанд аҳамияти аввалин дараҷа зоҳир намоянд. ҳамеша бо муассисаи таълимӣ ҳамкорӣ намуда аз рафтор ва таҳсили фарзандашон огоҳ шаванд. инчунин қайд карданд, ки ҳамарӯза кормандони мақомот дар интернет, қаҳвахонаҳо, марказҳои дилхушӣ ва букмекерӣ, ки ворид гардидани насли наврас манъ карда шудааст, рейду санҷишҳо гузаронида нисбати ноболиғон ва падару модари онҳо протоколҳои маъмурӣ тартиб дода мешавад. инчунин гуфта шуд, ки имрӯз барои донишомӯзии насли наврас дар кишвар шароити мусоид фароҳам оварда шудааст. бояд насли наврас аз ин имкониятҳои фароҳам гардида истифода намуда барои пешрафти ватани хеш саҳмгузор бошанд. ҳамзамон ҳозирин аз хонандагон даъват ба амал оварданд, ки бештар дониш омӯзанд ва ба корҳои ношоям даст назананд ва падару модар низ дар навбати худ дар тарбияи фарзанд бетарафӣ зоҳир накарда, фарзандони хешро ҳамеша таҳти назорат гиранд. фонди хайрияи лона барои табобатгирандагони шӯъбаи саратоншиносии кӯдаконаи маркази ҷумҳуриявии илмии саратоншиносии вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон тӯҳфаҳои наврӯзӣ тақдим намуда аз аҳволи онҳо бохабар шуданд. шарҳи ҳамкорони мо дар ин раванд. фонди хайрияи лона барои беморони шӯъбаи мазкур тӯҳфаҳои наврӯзӣ ва шириниҳо омода намуд, ки аз иқдоми мазкур кӯдакону наврасон хушҳол гардиданд. бояд қайд намуд, ки ин фонд пайваста ба беморони шӯъбаи номбурда дасти кӯмак дароз мекунад ва иду ҷашнҳои миллиро ҳамроҳи онҳо мегузаронад, зеро дасти кӯмак дароз кардан ба ин гуна шахсон ва онҳоро ҳамроҳӣ намудан аз амалҳои наҷиби инсонӣ дониста мешавад. мо имрӯз тайёрӣ дидем ба кӯдакон хӯроки наврӯзии суманак, оши палов тайёр намудем ва бисёр шириниҳои ҳархела барои кӯдакон имрӯз тӯҳфаҳо тайёр кардем ва як миқдор либосворӣ ҳам ба кӯдакон ва модарону
падарони онҳо ҳам тайёр кардем ки имрӯз моро бо як хурсандӣ ба онҳо месупорем. дар ҷумҳурии тоҷикистон наврӯз аст. дар тамоми ҷумҳурӣ, дар тамоми муассисаҳо ва дар тамоми минтақаҳои ҷумҳурии тоҷикистон имрӯзро қайд мекунанд. мо ҳам кӯшиш мекунем ки имрӯз дар ин марказ ҳам ин хурсандӣ ҷашн гирифта шавад ва каме ҳам бошад ин фарзандони дусрӯю зебо саломатиашон хубтар шаванд, шифо ёбанд. ҳамзамон масъулини фонди хайрияи лона ба беморон ҳамсӯҳбат гардида наврӯзи хуҷастапайро ба онҳо шодбош гуфтанд. Наврасон низ дар навбати худ миннатдории худро ба муассиси фонди мазкур расониданд ки пайваста дастгири онҳо мебошанд. Инчунин барои табобатгирандагон хӯрок низ омода карда шуд то онҳо хушҳол гарданд ва наврӯзи имсола барои онҳо комёбӣ биёрад. хонандагони омӯзгорони литсеи донишгоҳи давлатии тиҷоратии тоҷикистон таҷлил аз ҷашни наврӯз намуданд. анъанаҳои наврӯзӣ дар ин чорабинӣ фаровон инъикос карда шуд. идомаи матлаб дар сюжет таҳия гардида. ҷашни ҷамшедии наврӯз дар литсеи мазкур бо шукӯҳи хоса таҷлил карда шуд. Дар чорабини дастурхони пурнозу неъмат бо нишондоди ҳафтсину ҳафтшин дастовардҳои хонандагон, расму тасвирҳои зебоии баҳорӣ ороста гардида буд ки диққати ҳар бинандаро ба худ ҷалб менамуд. масъулин қайд намуданд ки фасли баҳор ва фарорасидани рӯзи нав ба инсон зебогиву қувват ва таровату тозагӣ мебахшад. бо таҷлили ин ҷашн бори дигар кӯдакону наврасон аз бузургии наврӯз бархурдор мегарданд, зеро ин айёмро пеш аз ҳама наврасон интизор мешаванд. тавре мушоҳида карда шуд дар чорабини ҷашнӣ хонандагон фаъолмандӣ нишон дода анъанаҳои наврӯзиро мавриди зеҳни ширкатдорон қарор доданд. дар қисмати дигари тадбир маросими арӯзбаророн бо иштироки васеи хонандагони синфҳои болоӣ ва дигар маросимҳои гуногуни наврӯзӣ иҷро карда шуд. тавре маълум гардид дар муассиса ба ин чорабинии идона омодагӣ хуб диданд, зеро наврӯз ҷашни милливу мардумӣ ва ҷаҳонишуда маҳсуб меёбад. аз ин рӯ таҷлили васеи он саривақтист. наврӯз ҷаҳонӣ шуд. бо чунин унвон дар донишгоҳи миллии тоҷикистон таҷлил аз ҷашни наврӯз карда шуд. масъулини факултетҳо ва донишҷӯён бо омодагии ҳамаҷониба дар ин тадбир ширкат варзиданд. омӯзгорону донишҷӯёни донишгоҳи миллии тоҷикистон низ ҷашни наврӯзро бо шукӯҳ шаҳомати хоса таҷлил намуданд. дар ин рӯз саҳни донишгоҳ фазои идона дошт. тавре мушоҳида намудем дар ин ҷашнвора омӯзгорон донишҷӯён бо рӯҳияи баланд иштирок намуда гӯшаҳои худро ороста буданд. ороиши дастурхони идона бо расму оинҳои хос аз ҷумла ҳафтсину ҳафтшин, баргузории туй ва дигар бахшҳо ба ҳусни ин ҷамъ омад таровати дигар зам намуд. бояд гуфт ки ҷашни наврӯз дар кишвари соҳибистиқлоли мо таи солҳои охир бо шукӯҳ шаҳомати хоса ва тантанаҳои зиёд таҷлил карда мешавад. ин аст ки ин ид дар миёни кишварҳои олам низ мақоми ҷаҳонӣ касб карда дар сатҳи баланд таҷлил мегардад. мавриди қайд аст ки дар идомаи чорабинӣ масъулин аҳли омӯзгорон ва донишҷӯёнро ба ин ҷашн табрик намуда сипас мавриди ин ҷашни бостонӣ андешаҳояшонро баён карданд. гуфта шуд ки бо фарорасии фасли баҳор табиат аз нав зинда гардида дашту саҳро ба худ хабои идона ба бар менамояд. таҷлили ҷашни наврӯз низ дар ин айём басо рамзӣ ба ҳисоб меравад. наврӯз дорои анъана ва урфу одатҳои хос буда дар миёни мардум бо тарзу усулҳои мухталиф ҷашн гирифта мешавад. маҳфилчиёни филармонияи давлатии бачагонаи тоҷикистон низ бахшида ба ҷашни наврӯз чорабинии ҷашниро роҳандозӣ намуданд. дар маросими ифтитоҳи чорабинӣ масъулини вазороти фарҳанги ҷумҳурии тоҷикистон ва дигар шахсони масъул иштирок намуданд. қобили қайд аст ки дар ин тадбир бештари расму оин ва анъанаҳои наврӯзӣ аз ҷониби кормандони марказ ва маҳфилчиёни он пурра инъикос карда шуд. омода намудаи таомҳои миллӣ, намоиши ҳунарҳои мардумӣ, инъикоси расму оин ва дигар бахшҳо ба чорабинии мазкур таровати тоза илова намуд. масъулин зимни боздид ба ҳунари кӯдакон наврасони эҷодкор ва бонувони ҳунарманд баҳои баланд доданд. иҷрои шеъру таронаҳои наврӯзӣ ва дигар бахшҳо аз ҷониби иштирокчиёни чорабинӣ хотирмон сурат гирифт. боиси фахр аст ки чун анъана ҳамасола дар кишвари азизи мо тоҷикистони маҳбуб наврӯзи байналмилалӣ эълон гардидааст. мақсад аз баргузори чунин чорабинӣ ин ҳам бошад дарёфти истеъдодҳои ҷавон аст, чунки мо ҳамеша кӯшиш мекунем ки дар саҳнаи мусиқӣ эҷоди нав, истеъдоди нав ҳамеша пойдор бошад ва ин ҳам бошад бо шарофати ҳамин иди байналмилали наврӯз дар ин ҷо бисёр истеъдодҳои навраст
ҷамъ омадан. бояд гуфт ки наврӯз бузургтарин ҷашни миллӣ, оғози соли нав, пайвандгари инсону табиат ва мавосими киштукори баҳорӣ ба ҳисоб меравад. наврӯз оини бостонии таровату покӣ, сулҳу дӯстӣ ва ҷашни ҳумоюни байналмилалӣ ва ваҳдату ҳамбастагии башарият буда таърихи беш аз чанд ҳазорсола дорад ва аз қари асрҳои зиёд аз насл ба насл гузашта то замони мо расидааст. таҷлили ин ҷашн дар миёни кӯдакон наврасон низ саривақтӣ мебошад, зеро маҳз ба василаи ин чорабини онҳо бори дигар бо фарҳангу тамаддуни миллати тоҷик ошно мешаванд. дар мактаби президентии шаҳри Бӯстон ҷашни Наврӯзи ҷаҳониро бо риояи суннатҳои идонаи Наврӯзӣ таҷлил намуданд. дар ин чорабини идона тамоми хонандагон ширкат намуда, анъанаҳои Наврӯзиро мавриди зеҳни ҳозирин қарор доданд. омадани наврӯзи оламафрӯзро беш аз ҳама кӯдакон бесаброна интизорӣ мекашанд. ин аст ки бо иштироки кӯдакону наврасон дар саросари вилояти Суғд тадбирҳои рангоранги фарҳангӣ баргузор карда мешаванд. дар мактаби президентии шаҳри Бӯстон Наврӯзи Фархундапайро бо баргузор намудани тантанаи бошукӯҳи идона истиқбол намуданд. бо хондани суруди бойчечак кӯдакон ҳамагонро бо ҷашни Наврӯз шодбош гуфтаву баҳору марди деҳқонро ба идгоҳ даъват намуданд. суманакпазиву арғуштравии духтаракон, шеърхонии писаракон ва рақсу таронахонии ҳамагон дилҳоро фараҳ бахшиданд. ҳар кадом аз иштирокчиён бо пешниҳоди шеъру тарона ва рақсҳои ҷолиби худ аз шодиву нишод, рӯҳияи идона ва табъи болидаашон дарак медоданд. мегӯянд ки агар ҳар кас Наврӯзро бо шодию сурур ва бо покию сафову озодагӣ ва фаровонии нозу неъмат истиқбол намояд, соли нав барояш соли хушу саодат ва пурфайзу баракат хоҳад шуд. бо мақсади тарғиби арзишҳои миллӣ, расму оинҳои ниёгон, хушнудиву болидахотирӣ ва тақдими самимитарин таманниёту беҳтарин орзуҳо, Наврӯз хушу хотирмон ҷашн гирифта шуд ва иштироки тамоми хонандагон ва омӯзгорон барои афзудани шукӯҳу шаҳомати он мусоидат кард. як бахши муҳими анъанаҳои Наврӯзӣ бозиҳои миллии кӯдакона мебошад. бозиҳои миллӣ ва мардумии кӯдакона лаклакпаронӣ, бодбарак, чавгонбозӣ, сангчабозӣ, ресмонкашӣ, лакпарбозӣ, ланкабозӣ ва ғайраҳо мебошанд. бозиҳои миллӣ фаъолиятҳоянд ки ҳамчун воситаи тафриҳӣ ва дилхушӣ дар байни мардум новобаста ба сину сол аз замонҳои қадим то имрӯз барои тарбияи варзишӣ, ахлоқӣ ва зебоишиносии инсон хидмат мекунанд. бозиҳои миллӣ ва мардумӣ барои рушди ақл, идрок, эҳсос, тахайюл, ирода, диққат, хотира ва амсоли инҳо саҳми бузург мегузоранд. ҳамин тариқ ҷашни Наврӯзро дар мактаби президентии шаҳри Бӯстон бо риояи тамоми анъанаҳояш хушу хотирмон истиқбол намуданд. дар коллеҷи тиббии шаҳри Хоруғ донишҷӯён васфи Наврӯзи байналмилалӣ намуданд. дар ин чорабини ҷашни ҳозирин мавриди суннатҳои Наврӯзӣ сухан гуфтанд. ҳамкорони минтақавӣ мо дар ин самт сӯҷамода намудаанд. бо эълон гардидани соли 2019-2021 соли рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ аз тарафи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таваҷҷӯҳ ба ҳунарҳои қадимаи аҷдодӣ боз ҳам бештар гардида, дар радифи бошандагони навоии донишҷӯёни коллеҷи тиббии шаҳри Хоруғ низ ба намудҳои гуногуни ҳунарҳои мардумӣ мароқ зоҳир менамоянд. намоиши донишҷӯён бо фарогирии ҳунарҳои мардумӣ аз қабили ҷӯробофӣ, тоқидӯзӣ, мураббофӣ ва таомҳои миллие ки хоси мардуми Бадахшон мебошанд далели ин гуфтаост. наврӯз ин яке аз ҷашнҳои қадимтарини мардуми орию нажод мебошад ки ҳар сол дар фасли баҳор ҷашн гирифта мешавад. дар коллеҷи тиббии шаҳри Хоруғ имрӯз наврӯзро ҷашн гирифта истодаем ва яъне чӣ хеле ки пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон яъне солҳои 2019-2021ро солҳои рушди
رشد سیاحی و هنرهای مردمی اعلان نموده است. ما نیز یک دسترخوان پرناز و نعمت که پر از یعنی طعام‌های ملی می باشد از مثال اوش، اموچ، شیر برنج آراسته نموده ایم. زمانی صاحب استقلالی وطن به دانشجویان تمام منطقه‌های کشور امکانیت داد تا آنها در برابر دانش اندوزی بتوانند با استفاده از امکانات موجود بوده به احیای هنرهای ملی دست زنند. نوروز باستانی این یکی از جشن‌های تاریخی مردم تاجیکستان بوده، از دوره جمشیدی سر شده تا حال آن را جشن می‌گیرند و باعث خرسندی می باشد که از طرف سازمان ملل متحد یعنی سال 1999 یعنی در کل جهان آن را با تنتنه جشن می‌گیرند و این باعث سرفرازی و خوشحالی مردم تاجیک می باشد. پس از نمایش هنرهای مردمی دانشجویان کالج طبی شهر خاروخ عاید تاریخ پیدایش جشن نوروز حجم برآمد نمودند و قید کردند که نوروز باستان خود تجسمگر آیین نیکی و پاکیزگی بوده، از فرهنگ و تمدن بای پرغناوت ملت کوهن بنیاد تاجیک گواهی می‌دهد. برنامه فرهنگی دانشجویان کالج طبی سرشار از وصف طبیعت نوتکرار تاجیکستان، گرامی داشت سنت‌های عید نوروز حال مفروض به چاره‌بینی تراوت تازه عطا نمود. جشن نوروز در مکتب‌های عالی شهر و ناحیه‌های مملکت نیز دایر گردید، زیرا این جشن ملی و مردمی و جهانی شده ملت تاجیک است. اینک نوروز عالم افروز بر دیار تاجیکان قدم نکوی خویش را گذاشت. مردم سربلند تاجیکستان با یک روح بالیده و با حس بلندی و تندرستی نوروز عالم افروز را جشن می‌گیرند. این نوبت در دانشگاه دولتی کلاب به نام استاد ابو عبدالله رودکی این چهاربینی جهانی را در سطح بلند سیاسی و فرهنگی برگزار نمودند. در این روز نمای این مؤسسه تعلیمی قبای ادامه داشته ارمغان تازه به خود کسب نموده بود. اشتراکداران دایر به تاریخ نوروز از شاهاثر بیزوال حکیم فردوسی و نوروزنامه عمر خیام دلیرهای روشن و واضح آورده به حیث جشن جهانی پذیرفتن عید نوروز را گواهی آن معنی داد نمودند که هنوز از قدیم نیاگان ما با نیت نیک نوروز را جشن می‌گرفتند. در سراسر کشور با استفاده از فضای ثبات و امنیت کشور این جشن را با یک شکوه شهامت و رعایت طلبات و عنعنه‌های خویش جشن می‌گیرد و امروز طور ما شاهد هستیم در دانشگاه دولتی کلاب به نام ابو عبدالله رودکی نیز از این جشن اجدادی، جشن بزرگی عجمیان امروز با یک شکوه شهامت خاصه و با رعایت معیار و طلبات‌هایی که با این جشن یعنی مردم کهن بنیاد و باستانی تاجیک این را با یک شهامت خاصه تجلیل می‌کردند جشن گرفته شد. یک زمره مهمانان و گروه آموزگاران از دستاورد و نمایش فرهنگی دانشجویان فاکولته‌ها دیدن نموده و مهارت و متانت گلدختران دانشگاه بهره در سطح بلند آراسته نمودن خوان ایدانه نوروزی و هنرهای قدیمه مردمی اینچنین خوراک‌های ملی بهای بلند دادند. گفتن ضرور است که محض در زمان پایداری استقلالیت کامل و وحدت ملی این جشن شهامت دیگر کسب کرده با دستگیری‌های اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت محترم امام علی رحمان مقام جهانی را صاحب گشت که باعث افتخار تاجیکان میباشد. رعایت رسم و آیین‌ها، گستردن خوان هفسین و هفشین، آماده کردن طعام‌های ملی، تشکیل مسابقه‌های ورزشی و استقبال نوروز یک رکن اساسی این جشن نیاگان است که در تدبیر جشنی دانشگاه دولتی کلاب به نظر می‌رسید. پیش از آغاز چهاربینی فرهنگی رهبریت مؤسسه سخنرانی نموده تذکر داد که از نوروز تا نوروز آموزگاران و دانشجویان به یک قطار دستاورد و موفقیت‌ها نائل گردیدند. تدبیر ادانه دانشگاه و استقبال جشن نوروز بین المللی با برنامه پیشنهاد نموده دانشجویان به انجام رسید. تاریخ نوروز عالم افروز را به بیش از 6000 سال پیش گویی می‌کنند. این جشن قدیمی نیاگان از دوران شاه جمشید باقی مانده است و با برابر شدن شب و روز دیگر را نوروز نامیده‌اند. یعنی معنی کلمه نوروز روز نو، احیاشوی طبیعت، غلبه نیکی بر بدی و روشنی به ظلمات است. به این خاطر در صحن بینای اتفاقهای کسبه ولایت چهاربینی ادانه برگزار گشت که از این عید ملی و قدیمه آگاهی می‌داد.
кормандони соҳа бо ташкили чунин ҷамъомад бори дигар ба таъриху фарҳанг ва тамаддуни оламшумули худ ард гузошта дар ҷашн гирифтани ин иди ниёгон ҳиссагузор буданд. занону бонувон дастурхонҳои идона оро дода анъанаҳои ба ҷашни наврӯз хосро ба ҷо оварданд. ҳафтину ҳафшин рӯи дастурхонҳо аз ҷашни қадимӣ будани ин ид гувоҳӣ медоду он ба миллати мо алоқаманд буданашро инъикос мекард. воқеан ҳам ҷашни наврӯз ҷашнест ки дар фасли баҳор таҷлил карда мешавад ва ҳамасола дар ин рӯз тамоми мардуми кишвар ин ҷашни бошукӯҳи байналмилалиро ки соли 2010 аз ҷониби пешвои миллат мақоми байналмилалӣ гирифт таҷлил карда мешавад. мо имрӯз ҷашни байналмилалии наврӯзро дар шаҳри бохтар дар вилояти хатлон бо як шукӯҳу шаҳомати тоза таҷлил намудем ва боиси ифтихор аст ки дар ин рӯз ҳама мардум шоду хурсанд ва маҳз ин аз тинҷу оромии ин сарзамин шаҳодат медиҳад ки мо ҳамарӯза ё дар ҳар иду айём инчунин ҷашнвораҳоро хубу хотирмон таҷлил мекунем. дар ҷашни наврӯз яке аз таомҳои хоси наврӯзӣ яъне суманак омода карда мешавад ки зинатбахши дастархони ҳар як хонадон аст. рӯи хони идонаи кормандони соҳаи иттифоқҳои касаба ҳам ин хӯроки қадима дида мешуду аз баҳору омадани кишту кор дарак медод. чун дигар ҷашну идҳо наврӯз ҳам бо шаҳомати бузург таҷлил гашта сокинони вилоят аз он шукргузоранд ки бо шарофати сарвари оқилу одил ин ҷашн ҷаҳонӣ шуд. қайд карда шуд ки маҳз бо шарофати сиёсати созандаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ имрӯз наврӯз дар сатҳи ҷаҳон муаррифӣ мегардаду он ба яке аз мардумтарин ҷашнҳои миллат табдил ёфтааст. бинандагони азиз, бо пешниҳоди ин матлаб барномаи хабар ба итмом расид. шумо метавонед дигар барномаҳои ҷолиби диданиро аз сомонаи телевизиони Баҳористон www.tvb.tj дастрас намоед.